ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Тамошобино, подписчикои нав, ҳаматон хуш омаден ба канали ма. Умедворам канали ма барои шумо маҳқул мешавад. Чӣ саволое ки дорен бинависен дар комментария, обязательно ма шумода ҷавоб медиҳам. Ва пеш аз навора сар кардан мехоҳам ба якчанда комментария ҷавоб диҳам ва ба ҳама он шахсоне ки дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ мекунанд, ба ҳама мусулмонон бигем ки итрав буд, бигем рӯзи сахт буд дар соҳаи интернетӣ, дар соҳаҳои инстаграм, каналҳои инстаграм, ҳама ҷуда панҷ дагия ки чӣ гуна аварияи сахт шуда рӯзи гузашта дар шаҳри Кӯлоб. Ба ҳама он шахсоне ки наздиконшон ай даст додан, аз олам чашм пӯшидан, сабри ҷамил аз худованди меҳрубон талаб мекунем. Худованд ҳар куҷое ки ҳастен нигаҳбонтон бошад. Барои ман беҳад сахт буд вақте ки одам худаш ронанда бошад, уже як тарсе дар дилаш пайдо мешавад. Баъд тамошобинони азизу меҳрубон, барои колбаса бисёр навистен ки ту колбаса намехӯрдӣ, чӣ ба колбаса мехӯрӣ, чӣ ба колбаса кати питса кадӣ. Барои чӣ? Барои ки кӯдакои марам ҳамин телевизорро бисёр тамошо мекунанд, мебинанд ки питса ай колбаса тайёр мешавад. Албатта ман фақат ами як палка капчониша аймачид мехарам ки полностью ба арабӣ ҳалол навистагия. И кӯдакои ҳозираро наметавонӣ запрещат кардан, ҳичи соз намехӯранд, ҳамин питсаро бигем беҳад нағз мехӯранд. Барои ҳамин баъд кадом дига наиста ки рута сиёҳ мекунӣ, ту самбусаҳоро напухтӣ, кадом дига пухт. Пештара кана видеоҳои маро бидроен, тамошо кунен. Рецепти самбуса ҳамаш ҳаст ки ман худам тайёр мекунам. Вақте ки ягон каси дига тайёр кунад, ҳеҷ маҳал ман дар видеом дурӯғ намегӯм. Мегӯм фалон кас тайёр кард. Дар пеши шумо дурӯғ мегӯм, пеши худованда чӣ ҷавоб медиҳам? Зиёда аз 73 000 нафар шудем. Хато накунам. Агар 1000 раҳмат ки моро дастгирӣ мекунен, моро тамошо мекунен, канали мо медроен. Албатта хейтиродам 1000 раҳмат ки маро бигем тела мекунанд дар ҳамин соҳаи корам ки сайда ҳар гап ки менависанд ман мотиватсия мегирам, пеш мерам, бигем ҳаракат ба пеш мекунам. баъд якта видеом дар рекомендация ютуб ғалтидагия видеое ки дар Тоҷикистон ма гуфтагим ки кадомид мебиёен, регистратсия мешавен, ман билет мехарам. ма фикр кардам ки подписчикои ма уже ҳамаш медонам ки ма дар компания Фаберли кор мекунам. Аввал ки рекомендация даги ғалтидагия бисёриҳо фикр кардиянд ки ма документация кати заниматься мекунам. Беҳад смс бисёр шуд. Чанд сум дар регистратсия мекунӣ? Билет чанд сумай? Билети хуҷанд чанд сумай? Билети душанбе чанд сумай? Не, дар асл ман дар компания Фаберли кор мекунам. Тамошобино, ҳамун рӯз ман гуфтам ки кадоме ки дар компания Фаберли регистратсия мешавад, билет барои даромадгоҳи конференсия 50 сомонӣ буд, бепул барои ҳамун шахс. ман ҳамиро дар назар доштам. аз бисёри почти 1 миллион просмотр гирифтаем. 838 000 буд. ҳамин қабл почти 1 миллион просмотр гирифтай. ана барои ҳавая гуфтам ҳар як видеом дар мегӯм ки мефаҳмонам, боз аёдам меброяд. баъд инстаграми ма дар тамошобино подписатсия кунен. ма вайша бигем значокша дар рӯи экран мемонам. ҳатман дроем подписатсия кунен, мая поддержка кунен дар инстаграм. Так, и видеои имрӯзаи мотиватсиони видео мешавад, видеои бо пухтупаз мешавад, тозакунӣ мешавад. Обязательно тамошо кунен занҳое ки хоҳиши тамошо кардан дорен. Масалан вақте ки ман вообще ҳичим намефора, чӣ хеле арзу ягон чим намефора бикунам, яки медром ягон видеои мотиватсиони тамошо мекунам, уже шавқум пайдо мешавад ки ва и тоза кадистай ман мондам, гуфта давида када ман мехезам, тоза мекунам, ягон чӣ мепазам. И ма боварӣ дорам ки шумо дар маҳқул мешавад. Барои ҳаматон тамошои хубро таманна дорам. ассалому алайкум апа хӯҳарои азизи меҳрубон, як бор дига имрӯз пеш аз навор мунасар кардан апаҷони Дилияро барои шумо шинос мекунам. дар шаҳри Москва интернет магазини хучина кушодагиянд. адресо дар рӯи экран ҳаст, номерои телефони апаи Дилия дар рӯи экран ҳаст. анака дар бораи бигем ки чӣ доранд дар магазиншон: абая, платья, вечерни платья, двойкаҳо, ҳамаш натуральни брендовый бигем ки формаҳо, платьяҳо чиста аз Турсия.
ҳамаи борошон аз Турсия, на танҳо барои калоно, барои кӯдакон низ двойкаҳои турецкӣ, юбкача, курткача, ҳамаи чи ҳаста. Шумо бисёртон ман медонам ки подписчикои ма дар ами белайдача зиндагӣ мекунед. Марҳамат, адресашон дар рӯи экран, номерои апаи дилия дар рӯи экран. Шумо метавонед ки занг бизанед, видео визов шумо дар нишонтиян, равен ай пеш пушен харидорӣ кунед. На танҳо ин қадар чизе гуфтагим, боз дар иҷа шарфҳои бигем ки фасони пеш туёна обычный ҳама намуди шарфам ҳаст. Шумо метавонед ки кирта бигирен по цвету шарф, двойка бигирен по цвету шарф, ҳамаи чи хулоса шумо дар иҷа дарёфт мекунед. Ҳамаш дар рӯи экран ҳаст. Двойкаҳо шумо дар беҳад маъқул шуд, беҳади беҳад асобина анамин салатфиш беҳад цвети дӯст медоштаи маҳай. Ина детскиё, шарфо, юбка, платья ҳамаша мегем ки шумо дар рӯи экрантон дидестен. Номи каналшон Камила Шопай, ссилкаша яким комментарияда закрепит мекунам. Обязательно дроен подписаться кунен дар каналшон, ай номи канали мо салом расонен. Салом алейкум, подписчикои азизи меҳрубон, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Ҳаматонда шом бахайр. Мо Қатӣ Фотима омадем пеши хона монда пекарняй, ай пекарни тортхарӣ омадем. Ай рӯзе ки ман ами пекарня дагим да пеши хона монай. Вақти пазим кам шудаги, беҳад кам мепазим, барои ки беҳад свежӣ и бамазаҳай. Ози мерам бо нишонтон метим ай пеш. Муҳаммад Мустафо да пеши дом бозӣ доранд, духтар макасим овардам. Пеши дом монда. Даш мешава ки да инҷа бишинӣ бихӯрид. Что мехӯрӣ? Это? Это слишком большой, духтарам, зачем нам это? Даже хали праздничный кардагиан. Хоҳем хемебиёй сразу мехарӣ, мегирӣ, меравӣ день рождения бошад. Тамошобино гапи духтарма дар замин намондум, ҳамин торта гирифтам. Ина жда дура. Торт будешь? Ты любишь торт? Вая чамарада ҳаққаш. Духтарма торт метам. Аҷон. Клубникша мехӯрӣ? Клубникша мехӯрӣ, торта хача намехӯрӣ? Торт будешь или клубника? Какой? Клубника. Инами клубникша мега. Шарманда мешава ози и торт. охат мегуфти ки оча ма клубник мехӯрам. Ма туда клубник мехаридам, тамом, торт намехаридем. тамошобино, оҳиста оҳиста ма кӯдакора барои мактаб либос бигем чизу чораи дар коршона харидаистам. имрӯз омадем фақат киртаи сафед харидам, сета даяташ киртаҳои сафед харидамшона. баъд ҳамун здани яки мақсад ҳамун зале ки зал мегум ҳамун торговли центре ки мо ҳами киртаҳои сафедшона харидам, ана ҳамунҷода инами боулинг буда. ҳамин чанд бор шуда ҳамунҷа мерем, оча иҷа боулинга, биё боулинг бирем, акман хиёл мекардам унҷа чӣ қадar ҷои безебай бадай. мебинем ҳама кӯдакоанда унҷа. ҳоли видео кардагим ҳам кӯдакора. кӯдако бозӣ доранд. хай барои ҳавасшон ирам як намуди спорт буда. бурдумшона хурсанд, ҳамақа хурсанде ки агар ҳар як лаҳзаву замон мама спасибо мегам, мама спасибо, хурсанд шудаанд кӯдако. хела бозӣ кардан, беҳад зур придумат кардиана. тупа мепартоӣ, ай усу ба так тупа инаи ҷамеи биёя. беҳад зур придумат кардагия, кадр придумат кардагия. на всякий случай хидмат мебор кардам, лекин натонистам, фақат дар он кино дидагӣ будам, халос. ана мехай раҳмат барои ҳамаи шумо, барои комментариётон дар бораи Муҳаммад Мустафо навистен. ҳамаша хондум, миннатдорум аз ҳар яки шумо барои суханотон. беҳтарин суханҳо навистед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад, шахсоне ки моро дастгирӣ мекунед. албатта суханҳои бадам ҳаст, ба ҳар ҳол ино бояд бошанд ки барои мара мотиватсия доданам. негатив ҳама вақт ҳаст. негатив мара барои пешравим бигем ки тела мекунада, барои суханҳое ки ҳаргап менависам, наоборот ма ба қувват мешам. значит ма беҳтарин блогер ҳастам ки мара ҳар гапи бад менависам. гуфта хурсанд мешам.
ҳар куҷое ки ҳастен негативҳо шуморо шахсои негатив сарбаланд бошем. Тамошобинина кору бора буд кардем, омадем хона. 2 ящик малина гирифтам, 1200 рубли арзон гирифтам. Динай пеш садик 2 стаканша 500 рубл гирифта будам. Стаканша. امروز ящикша 1200 рубли ёфтам. хай арзон. عادتا خیلی مایده کلوبنیکا گرفتم. کلوبنیکاشون ماده محقول نشید. پوسیدگیش هم بسیار بود. بعد مایده ها که کم چه خیلی بدم. هم مالینه هوش سبیجی گفت همین روز آوردم گفت. خب میکنم یه یاشکش بسیار دارد. ایش کمه. ایش کم داره. ایش بسیار. ایش خیلی سگور کمی. ایش کم. خیلی مالی. وای میکنم یا دا مرزیلنیکشون میمونم یا کی برینیشون میکنم. یکم کوشون میکنم دا وقتی می گریب دا استکان میخوری سبوک میشه کو خواهی نخواهی گریب میشه آدم وقتی می گریب دا نغز میبینم عملی نچویم. چخیلی که در اولی ویدیو گفتم امروز ویدیوی ما موتیواسیونی میشه برای زنای خانشین میشه و کنشن امروز روزی استراحتیه. так امروز گفتم قرطاو میکنم راستی که رفتم مغازین فاتیره دیدم دلم کشید گفتم بخرم چند بار این مغازین فاتیر میخرم با دلم نیست رنگ دیل بسته‌ای یا که خول میکنم چند روز استودگیان مزهشون پردگیم خیلی هم میتواد نظرم نه گفتم ما باید روم همین روز قرطاو کنم. بعد کمتر روغنی گوبی خریدم روغنی خزر کتی یک جویا کردم دوتا زولا گرفتم زولامدان یکی کم دروژ دوختم که خیلی چه بگم کمتر دام کنه میگم فاتیری قدی بدم نغز نمیبینم نه که میرم به حد قدی خوش اومده فاتیری که مقصد خیلی دل بسته میبینم و به حد بد میبینم کم دروژ انداختم به حد خیلی رزونک با مزه خوش اومد قرطاو да гап набуд рости гап кӯдако с удовольствием хӯрдан даволин ман ай тоҷикистон тамошобино гуфтам якта инам хеле ухлоқи дароз мебиёрам хеле чӯваки дароз бигем ки дар ҳамин лаҳзаҳои охир сарсон саргардон истимедаем барои тайёрӣ рафтани суусу фаромӯш кардам агане ки беҳад нағз мебинам тираки калоне ки мақсад ба ҳазир дам کنی میگم به حاضر تو نکنی این مایده کتی میکنم زولای مایده میگیرم شورانو بگم که زولا با دیلم نمیبیوید با خیلی با دستم تنک میکنم هر خلا میکنم خیلی تنک میشه و لیکن یه خیلی جوش کم کمان قوساگ میوید و خیلی به هر حال شدیسته در جای مغازینه یافتم آدرسش همه چی میفروشن راستی مخبر تمام چیزه میفروشن اینم خیلی تختوش نتاهم کده بدیم بافتم заказ کنم میبیارن مغازین قرغیزو بوده که گفتن که نه под заказ نمیبیاریم ما همین آوردیم обязательно وای میکنیم выставка да витрина да میمونیم تست میرم اونجا دا گوشتی حلال هم میفروشن انا точкой خدمات بعد میگیریم گفتم اونجا نکیم همه چی هست даже گورا کورپاچا کرتا سات رومال همه چی هم دا اونجا هسته яким бор дидам ҳамин қарӯзе ки дам чименам яким бор ҳамон магазин дидам ҳаваям навигатор киси ёфтам ана михе баъд ай кампирако райҳон гирифтагӣ будам райҳон гашнич пиёзи хеле сафед ҳамашам хеле реза кардам салат кардам дар болош бигем рӯғани зағир ҷӯш карда рехтам خیلی تماشا کنین با زنایی که مقصد در خونه یه وقت زیغ میشن چی کار کنه میروز چی اوقات کنه میتونی همه تا مخیزه قرطاو کنه خدا با شکر خیلی برای همه روزهایی که اصر سرم گذرانده استم خدا به هزاران بار شکر پلانام در آینده برای زندگیم برای فرزندام به حد بسیاره انشالله با سویت شما آمده در کوره مدام یکم مصلحت یعنی که ما آینده چی کار کنم چی خیل کنم обязательно маям ба маслиҳатҳои шумо ниёз дорам дар комментария бинависед ман комментариҳои шуморо мехонам баъд барои кастрюл навистем каструло ҳамун наборша 16000 ин нархи каталогша бо агар шумо заказ кардан хоҳе мақсад ай номерои ма дар саршавии видео буд бо 26% скидка кати як гала бигем шумо да скидка мешава кадом метавон ки каструла полностью ҳам наборша заказ мекунед обязательно ман ягон набори фасон барои шуморо падаркароӣ мекунам беҳад каструло аҷоиб я занак нависта ки чи
каструл короче да и ту чизои осонак пухти и да ягом чи намечаспа. Ҳами каша да ҳамаи чӣ мечаспа, неким да и вообще начаспид. Кашара пухтам, просто каструла обгардон кардам, тамом. Пирашки тхм бовар кунед мехе да рӯи сковородка бозӣ мекард, тамоман даже чувствоваш намекунад ки дар дунёи тхм пухтасти. Беҳад хушрӯ, чугуниянд, хеле вазбинанд, сабукак нестанд, вазбина ки хушрӯ. Так что кадоме хоҳишмандо боша, ранги посудҳои омесан, ҳамқайки ё нержавика. Беҳад резонаки хушрӯ омадаи мулоимаки нежняк омада. Машаллоҳ, беҳад хушрӯ шуда. Руғани гов каси руғани хазар я ҷояя. Ман аз мебинам қуртове ки вайш бисёр боша, овуш бисёр боша, хеле ширадорак боша. ана мебуд тамошобинони азиз, видеои имрӯзаи мо. Раҳмат барои тамошотон. Обязательно дар инстаграми ма тамошобино подписаться кунед. Саида Раҷабова на инстаге. Шумо дар мо инстаграм занем меброя. Дата пробелка ти дар мобайнаш. Так, ҳама видеоҳои ма мондагия. Ҳар рӯз сторис мекунам, статус мекунам, ҳаракат кардастам ки пеш барам ки ҷавонои ҳозира ҳама дар уҷаанд. Обязательно дар видеоҳои мо лайк монед. Все. Больше не могу. И дастгирӣ кунед. Раҳмат ба ҳамаи шумо барои дастгириҳотон. Ҳар куҷое ки ҳастен, худованд шуморо нигаҳбон бошад. То наворҳои оянда. Худоҳофиз.